ассалому алайкум бародарон ва хоҳарони азиз, хуш омадед ба канали нарху наво, харид ва фурӯши хона, замин ва квартираҳо. касе дар канали мо бори аввал аст, то ҳозира обуна шудагӣ нестанд, дар канал подписатсия кунед ва дар видео лайк монданро фаромӯш накунед. дастгирии шумо пешравии ҳар яктаи мо шумост. дар имрӯза видео хонаҳои фурӯшӣ ва квартираҳои фурӯшӣ мешавад. агар шумо харидор бошед, видеоро то охир тамошо кунед. бохабар мешавед аз нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар тоҷикистон бошанд. барои дастгирӣ кардани мо як дона лайки бепула монед. дӯстони азиз, нашоти документасиятон проблема дорем, печатҳои фаршивӣ дорем, мехоҳед ки гранӣ сабз гарен, аммо намедонед ки ба ки муроҷиат кунем. мо ба шумо акаи фирдавса тавсия медиҳем ки инсонҳои бабовариян ҳар рӯза рейс доранд аз Москва ва Московский област. номрашон дар рӯи экран аст, 24 соат кор мекунанд, ватсап ҳам доранд. шумо метавонед занг бизанед аз ҷои зистатон омода гирифта ба хости Аллоҳ ба граница бурда боз ба Москва бармегардонанд. аз номи канали нарху наво занг заден, боз скидкаи беҳтарин мешавад. видеонаворро сар мекунем, то охира тамошо кунед. нархи хонаҳо сар мешаванд аз 122 000 сомон. якум хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, духонага квартира дар сеюм ошона қарор дорад. 52 квадрат метр новостройка аст. хона без ремонт, коробка аст. об, свет дорад. ҳуҷҷатош 100% аст. нархаш 122 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, поёни Корвон, духонага квартира дар чорум ошона қарор дорад. 50 квадрат метр новостройка аст. ремонти хонаҳо миёна, об, светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш 206 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Турсунзода, 9 микрорайон, духонага квартира дар чорум ошона қарор дорад. 72 квадрат метр новостройка аст. ремонти хонаҳо 70%, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. доми 7 ошонага. хона дар наздикии мактаб Садик рӯи Калон. нархаш 278 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Бохтар, Қурғонтепа, пушти Борбат, якхонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 43 квадрат метр новостройка аст. хона бо ремонти замонавӣ таъмин аст. евроремонт, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хонаро фавран фурӯхта мешавад. нархаш 270 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Хуҷанд, 18 микрорайон, духонага квартира дар якум ошона қарор дорад. 49 квадрат метр новостройка аст. хонаҳо без ремонт, коробка аст. об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. хона дар наздикии мактаб Садик рӯи Калон. нархаш 220 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед.
хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Файзобод 55 сотиқ заминай 4 дар хона об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100%. 2 анҷомхона дорад, 2 та ҳаммом, 2 ошхона, оғили 9 ба 6. хонаро срочно фурӯхта мешавад. нархаш бо маслиҳат аст. касе харидор аниқ бошад, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Фирдавсӣ, маҳаллаи Гулбутта. 2 сотиқ заминай 3 дар хона, об ва светаш ҳаст. ҳуҷҷатош 100% аст. ремонти хонаҳо замонавӣ. ҳамаи хонаҳо евроремонт. хона дар наздикии мактаб роҳи канон. нархаш 430 000 сомоняи бародаро бо арзон ҳам мешавад. агар шумо харидор бошед, занг занед, бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондагӣ набошед, барои дастгирӣ кардани мо дар видео лайк монед ва ҳатман фикротонро дар комментария нависед. хайр дӯстони азиз.